сархати хабарҳо. палатаи ҳисоб дар Бонки миллӣ изофанависиро ошкор кардааст. сабаби болоравии нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистонро гуфтанд. ғолибияти як духтари тоҷик миёни намояндагони 5 кишвари Осиёи марказӣ. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 14 июл аст. палатаи ҳисоби Тоҷикистон ҳангоми аудит дар Бонки миллӣ қоида вайронкуниҳои молиявиро дар ҳаҷми 1,2 миллион сомонӣ ошкор кардааст. Файзали Аҳмадзода, муовини раиси палатаи ҳисоб, дар нишасти хабарӣ дар душанбе гуфт, ин маблағ аз ҷумла аз ҳисоби молу маводи арзишдор, изофанависии корҳои таъмирию сохтумонӣ, зарар аз фурӯши амволи давлатӣ, талаби воситаҳои пулӣ, маблағи камҳисобгардида ва рӯйпӯшгардидаи андозҳо муайян шудааст. Ӯ таъкид кард, ки барои ин гуна камбудиҳои молӣ Бонки миллӣ то ҳол касеро ба ҷавобгарӣ накашидааст, зеро аудит тоза ба анҷом расида дар ин бора хулосаҳои худро ба ҳукумат пешниҳод мекунанд. Қарахон Чилазода, раиси палатаи ҳисоб, таъкид намуд, ки масъалаи чораандешӣ нисбати кормандони Бонки миллӣ барои камбудиҳои молӣ ҳафтаҳои оянда ба миён гузошта хоҳад шуд. Палатаи ҳисоб дар гузашта низ ҳангоми анҷоми аудитҳои худ зарарҳои молӣ дар Бонки миллиро ошкор намуда буд. Мавлуда Қаландарзода аз мансаби раиси Додгоҳи Олии иқтисодии Тоҷикистон барканор ва ба ҷои ӯ Рустам Мирзозода таъин шудааст. Фармони раиси ҷумҳур дар ин бора рӯзи 13 июл содир шуд, вале парлумони Тоҷикистон онро бояд бипазирад. Рустам Мирзозода то ин дам дар мансаби раиси Додгоҳи вилояти Хатлон кор мекард. Мавлуда Қаландарзода соли 2017 ба мақоми раиси Додгоҳи Олии иқтисодӣ расид. Пештар аз он вакили Маҷлиси намояндагон буд. Сабаби барканории ӯро гузаштан ба кори дигар гуфтанд, вале шарҳ надоданд ба кадом идора ё мансаб. Рӯзи 13 июл чанд додраси Додгоҳи Олии Тоҷикистон ва Додгоҳи иқтисодии вилояти Хатлон низ дигар шуданд. Дар Тоҷикистон беш аз 400 додрас кор мекунанд. Мақомот додгоҳро як шохаи мустақил медонанд, аммо созмонҳои ҳомии ҳуқуқ гуфтанд, низоми додгоҳӣ пойбанди ҳукумати иҷроия буда мустақил нест. Хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон сабаби болоравии нархи маҳсулоти нафтӣ дар бозорҳои кишварро ба афзоиши нарх дар кишварҳои содиркунанда рабт дод. Дар ин бора Сафаралӣ Қурбонзода, муовини аввали сардори хадамоти зидди инҳисорӣ, ниҳоди танзимкунандаи нарх дар бозори кишвар, дар нишасти матбуотӣ хабар дод. Вай гуфт, агар дар моҳи январи соли равон дар корхонаҳои тавлиди маҳсулоти нафтӣ як тонна сӯзишворӣ ба $560 баробар буд, дар моҳи июн ин нишон дод ба $890 баробар шудааст. Қурбонзода гуфт, ки дар баробари омилҳои асосии таъсиррасон ба нарх афзоиши қурби рубл ҳам саҳм дорад. Болоравии нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон ҳамеша мояи нигаронии сокинон будааст. Як духтари 15-солаи тоҷик барандаи махсуси озмуни телевизионии Central Asia Got Talent ё Осиёи марказӣ истеъдодҳоро меҷӯяд шудааст. Нилуфар Азизова аз Тоҷикистон дар ин озмун миёни намояндагони 5 кишвар Қазоқистону Ӯзбекистон, Тоҷикистону Озарбойҷон ва Қирғизистон ширкат карда ғолиб омадааст. ҷоизаи ин озмун 1 миллион танга ё ҳудуди $2100 будааст. Сомонаи расмии ин озмун хабар додааст, ки овози зебо, ошкорбаёнӣ ва самимияти овозхони ҷавони тоҷик дили мухлисону ҳаводоронашро тасхир кард ва ӯ бо гирифтани аксари овозҳо баранда гардид. Нилуфар Азизова аз синни 6-солагӣ зери раҳбарии Тахмина Рамазонова овозхонии гурӯҳи Авесто овозхонӣ менамояд. ӯ инчунин мактаби мусиқӣ, фортепиано ва скрипкаро хатм кардааст. Нилуфар барои ширкат дар озмуни ситораҳои Тошканд, ки моҳи октябри соли 2022 баргузор мешавад, дархост пешниҳод намудааст. ёдовар мешавем, ки соли 2022 овозхони ҷавони тоҷик Чоршанбе Аловатшоев барандаи гран-прии озмуни мазкур шуда буд. Додгоҳе дар Русия як шаҳрванди Тоҷикистонро ба 2 солу 10 моҳ ҳабс маҳкум кард. Раёсати хадамоти федералии амният дар вилояти Псков 13 июл дар баёнияе гуфт, ӯ ба таблиғи терроризм дар миёни зиндониён ва кӯшиши порадиҳӣ гунаҳгор шудааст. Номи шаҳрванди маҳкумшудаи Тоҷикистонро
нагуфтаанд. мавқеи ӯ ва ё вакили мудофиаш маълум нест. ҳукмро додгоҳи дуюми ҳарбии ҳавзаи ғарбии Русия содир кардааст. дар баёнияи раёсати ФСБ дар вилояти Псков гуфтанд шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳайси намояндаи Доиш ба одамоне ки ҳамроҳаш дар боздошт буданд идеологияи гурӯҳи террористиро дуруст номидааст. раёсати ФСБ дар вилояти Псков гуфтааст шаҳрванди Тоҷикистон бозбинии ҳукмро хост, аммо додгоҳи зинаи болоӣ онро бетағйир гузошт. дар нимсолаи аввали соли 2022 ҳаҷми додугирифти маҳсулот бо Афғонистон дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта ба беш аз $6 миллион амрикоӣ афзоиш ёфтааст. ҳарчанд ҳукумати Толибон дар нимсолаи дуввуми соли гузашта ба сари қудрат баргашт ва Тоҷикистон онро ба расмият намешиносад. дар ин бора Барод Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз гузориш доранд. тиҷорат миёни Тоҷикистон ва Афғонистон дар давраи ҳокимияти Толибон аз гузашта дида бештар шудааст. ба маълумоти хадамоти гумруки Тоҷикистон, он асосан аз содироти моли Тоҷикистон ба Афғонистон иборат буда, дар ним соли гузашта ба $40 миллион расидааст ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта, яъне замоне ки ҳанӯз ҳукумати Толибон дар сари қудрат набуд, бештар аз $6 миллион афзоиш ёфтааст. асосан аз ҷумҳурии мо ба Афғонистон содир мешавад ин семен, ангишт, баъзе намудҳои бугем маҳсулотҳои кишоварзӣ ва баъзе намуди молҳое ки мисол гена масалан тухм рафт як давра вақте ки истеҳсоли тухм дар дохили ҷумҳурӣ зиёд шуд, тухм содирот карда шуд, молҳои гуногун ҳастанд. ҳамзамон бо ин Тоҷикистон содироти барқро низ пас аз сари қудрат омадани Толибон дар Афғонистон қатъ накардааст. ҳарчанд ширкати Брешнои Афғонистон аз ҳаққи пардохти нерӯи барқи содиршуда қарздор аст, масъулони барқи тоҷик мегӯянд вазъи пардохти қарзҳо аз ҷониби Афғонистон беҳтар шудааст. айни замон ҳисолати энергияи барқ дар як шабонрӯз тақрибан 9 миллион киловаттсоат ташкил медиҳад. ягон гуна мушкили оиди содирот нест. хатои интиқоли барқ дар ҳолати хуби кори қарор дорад. барои қарордоди соли 2023 бошад, албатта то охири сол дар моҳи декабр дар назар аст ки байни ширкати барқ тоҷик ва ширкати Брешно гуфтушунид оиди ба имзорасонии қарордод ба соли 2023 гузаронида мешавад. таҳлилгарон бар инанд ки афзоиши додугирифт миёни Тоҷикистон ва Афғонистон дастоварди ҳукумати Толибон нест. ин бар он маъно аст ки ниёзмандиҳои мардуми Афғонистон афзудааст ва тоҷирони афғон ҳамкорӣ бо ҳамтоёни тоҷики худро тақвият доданд. вақте ки мо савдо мегӯем, ин маънои онро надорад ки ҳукумати Тоҷикистон ё Толибон савдо карда истоданд. инҷа савдо яъне ширкатҳо савдо доранд ба новабаста аз он ки дар Афғонистон кадом ҳукумат аст, яъне ҳамин ширкатҳо фаъолият доранд. ин унҷа хай халқ ё мардуми Афғонистон амро истифода мебаранд. барои ҳамон ин маънои онро надорад ки Тоҷикистон бо Толибон ҳамкорӣ карда. Толибон тақрибан 1 сол мешавад ки ҳокими Афғонистонанд, аммо токунун ягон кишвари ҷаҳон ҳукумати онҳоро ба расмият нашинохтааст. вале тақрибан ҳама кишварҳо, аз ҷумла кишварҳои Осиёи марказӣ, равобити тиҷоратӣ бо Афғонистонро идома медиҳанд. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 14 июлро фаро мегирад. 14 июли соли 2020 додситони кулли Тоҷикистон Юсуф Раҳмон аз қарори истирдоди Ҳизбулло Шовализода аз Австрия ҳимоят кард ва гуфт ин шаҳрванди 29 сола барои фаъолиятҳои ғайриқонунияш ба ҷавобгарӣ кашида шуд. Шовализода ки дархости паноҳандагӣ карда буд барои узвият дар ҳизби Наҳзати Исломӣ гунаҳгор шуд, вале худи ӯ ин созмон ин иттиҳомро беасос меномад. мақомоти Австрия баъдан гуфтанд ки қарори таслими ӯ хато буд ва Шовализода бояд ба Вена баргардад. 14 июли соли 2002 ҳукумати Тоҷикистон барномаи навбатии хусусигардонии моликияти давлатиро барои 2 соли баъдӣ tasdiq кард. То он замон дар Тоҷикистон танҳо корхонаҳои хурду миёна хусусӣ карда шуданд, вале дар бораи ҷараёни ин раванд ва натиҷаҳои он асосан арзёбиҳои манфӣ садо додааст. 14 июли соли 2008 президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар як нома ба унвони мудири сандуқи байналмилалии пул аз додани иттилои бардурӯғ ба ин созмон ибрози таассуф кардааст. моҳи феврали соли 2008 сандуқи байналмилалии пул гуфт ҳукумати Тоҷикистон бар асоси иттилои бардурӯғ аз ин созмони молӣ $48 миллион қарз гирифтааст ва бояд онро баргардонад.
این قضیه به گفته صندوق بین‌المللی پول اعتماد سرمایه‌گذاران و کشورهای دونور به حکومت تاجیکستان را کاهش داد. بانک ملی قربی رسمی اسعار نسبت به سامانی را برای امروز چنین تعیین کرده است. بیننده های عزیز، نوید بامدادی رو تماشا کردید. نظر و پیشنهادات خود رو حتما به ما نویسید. تا فردا در همین وقت و ساعت، خیر، خدا نگهدار.